салом ба ҳама ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. дар ин навор якчанд мошинои беҳтаринро аз мошинбозори Душанбе омода кардам ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонам. дастгирӣ аз тарафи шумо фақат дар канали мо обуна шавен, лайкҳои худатон дар видео дариқ надорен. ҳама рӯза мо кӯшиш мекунем ки сари вақт мошинои гуфтагии шуморо барои шумо пешкаш бигардонем. раҳмат ки бо мо ҳастен ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. бо алиф соҳиби мошини нав шавед. пулашро бошад то 5 сол ба ҳузур пардохт намоед. солона ҳамагӣ 16% бо доллар. муфассал дар сайти afta.alif.tg ё ба рақами 900 занг занед. марҳамат бордаро Toyota Corolla дара се кардагиян. состоянии беҳтаринаш бисёри бародаро хоҳишмандои Corolla ҳам видеои маро бинен. ҳар як видео на мақсад комментариёи Corolla зиёдтар ба ҳам хотир кадом мошини маъқултон аст, ҳам мошини комментарияш бисёр шав, мошина бисёртар мақсад манавр мегирем. соли 2010 Corolla дара се кардагиян, задни камера, ҳуҷҷат танировкаш 1 сол аст. خب سلام شاگ میگیرم. سلام شام یک تماشا کنیم برادرو. 14 الکترا پاکت 194,000 پرابگ، مانیتور، автомат коробкаш، печка, кондиционер ҳама навароташ кор мекунад бародаро. чхолҳои нав, салон тоза ина. состояниш чотка. бензини хули 1.8 бензини хули чанд сум акай? чанд сум? хуб 118,000 сомонӣ. ҳуҷҷат танировкаш 1 сол. номери телефон тавгӯ камоне 906 30 64 занг мезанед. яка барои шуморо бештар маълумот мета. хуб марҳамат аз состоянии мошина хайр вақт мебинем. ассалому алайкум бародаро. салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. инҷо хеле ки шумо дида истодед магазини авто аксессуари канали Автолайф кушода шидагиай бародаро. тамоми молҳои ороиширо ай мошиниҳо дорем. чхолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошина бигем ҳаст. лампочкаи ксенон, дигар чизое ки мошиноро яъне базеб мекунанд ҳаст. ҳатто доставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд. шумо метавонед доставка кунед ва доставка барои шуморо беплай. хулоса номерои ма дар рӯи экран мешавад. метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. боз як магазина хушо сиёмка мекунем. метавонед чхолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. Toyota Camry бародаро, Camry д соли 2007 аби мотор 2.4 японка. ҳава тамошо мекунем. бензин тасоида маъқул мешавад. кара мемонад. барои шуморо бештар маълумот мекунам. мақсад хоҳишмандои Camry Corolla бисёр ба ҳам хотир ҳамеро чхолои нав задагиам бо мақсад старстоп автомат. монитори радноишонай. салонам тоза. чанд сум калархиш? чанд сум гуфтаси? 110,000 сомонӣ бо муомила дорад. номерош 986 08 82 занг мезанем барои шумо рабо бештар маълумот мекунам. Opel Astra соли 2001 сол, моториш 1.6 инжектор, газу бензин, 4 та балони нав, дисково заводское хидаш, 1 сола ҳуҷҷат тренировка, 1 сола ҳуҷҷатҳои мошин. мошини состоянии хуб дар қарор дорад. навзибо
салонша сиёнка мекунем бинем. ина ҳозир салонша мебинем. ина салонаш бародаро чихолои хуб задагиай. Дайсо даем до тадари пеш электропакетан. Кондиционерш кор мекуна, мултирул дора, коробка механика ҳай. Ина марҳамат бо хумушин чара бинем. Ира нархш чанд хака? 65000 бо муомила дора. Номеротон чанд акаҷон? 11550 36 метонем зан занем хада бо муомила кунем. Mercedes Benz 95 сол 48 газу бензин 4 та балони нав диско задиско айхидаш газаш евро 4 як сола ҳуҷҷат на мошин асосияни хуб қарор дорад. ино салонша сиёнка мекунем бинем. чек дай сюда. Чихолои хуб задагиян, мошинчаи тоза. Чек дай сюда. Тадари пеш электропакетан. Кондиционерш кор мекуна. Коробка механика ҳай. нархш чанд хака? 35000 бо 45000 бо муомила дора. Номеротон чанд ака? 907 31 99 99 92 метонед зан занем бо муомила кунем. марҳамат. Mercedes E-Class соли 2009 объем мотораш 3.5 бародаро. бензини холӣ ё газам дорад? бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳаст? ҳуҷҷат ҳам дорад. Америка нозада 4 балони нав бародаро. марҳамат. дар салон шак мерим. салон шам як тамошо кунем. дар электропакет, дар багреф, автомат, хоб монитор, люк ҳам дорад. хоб ҳама кожа. бензини холия E-Class. хоб касоида ки E-Class дар кора марҳамат нами барои шумо аст. чордараш электропакет уна соҳиб чанд сум кусеса? 137000 сомонӣ. 138000 пробег дорад. сумаш қад пробегиш қариб яган. автомат Плюс. номеро кара мемонам занг бизанем барои шуморо бештар маълумот метаҳам. номеро чанда? 909 94 3850 алиши ҳастаю фақат сум. фақат сум. варианти хуб боша иншоалло ки бо муомилаи мешавад бародаро. айноми Автолайф гап занем барои шуморо арзон мекунам. ина К5 бародаро 2011 сол объемш 2 як тамошо мекунем. машино вагона фулан мебинем. совсем зур вода.
Elektropakет кожный салон. Чёрт электропакет, коробкаш автомат, монитори калон дорад, старт стоп. Мана дуруш кор мекунад, коробкаш автомат. Норона 66 66 چند تا گفته سیرکه؟ 140,000 میگه مونده میشه. ماشینی که این حال داشتین میتونین طریق تعریف کردید خریداری نمونین باردارو. салом дӯстон, барои хариди мошин маблағ намерасад? Мошин дӯстдоштаатонро бо алиф ҳозир бихариду пулашро бошад дар давоми 5 сол пардохт намоед. Солона ҳамагӣ бо доллар 16% бо сомонӣ 32%. пешпардохт бошад 30% аз нархи мошин аст. барои хариди мошин шиноснома бо ҷои истиқомат, премия яъне рақами мушаххаси андозкоранда ва ҳуҷҷати даромади 3 моҳи охир лозим аст. агар соҳибкор бошед, патент ё шаҳдонома бо расиди андоз барои 3 моҳи охир пешниҳод намоед. муфассал дар сайти avto.alif.tj ё ба рақами 900 занг занед.